салом дӯстон, биё 5 факти аҷоибро дар бораи инсон бинем. Факт 1. Мағзи сари инсон тақрибан 86 миллиард нейрон дорад. Ҳар нейрон мисли як хати барқ кор мекунад ва ҳама бо ҳам пайвастанд. Фикр кун, ҳар фикр, ҳар хотира ва ҳатто орзуи ту дар ҳамин шабакаи бузург ҷой гирифтааст. мағзи инсон яке аз аҷоибтарин ва мураккабтарин чизҳо дар ҷаҳон аст. Факти 2. мағзи инсон тақрибан 20% тамоми энергияи баданро истифода мебарад. Ҳарчанд ки мағз қисми хурди бадан аст, он мисли як муҳаррики пурқувват тамоми фикрҳо, эҳсосот ва ҳаракатҳои моро идора мекунад. Тасаввур кун, ҳатто вақте ту танҳо фикр мекунӣ, мағзи ту аллакай бисёр энергия сарф мекунад. Барои ҳамин баъзан баъд аз фикр кардан ё омӯзиш ту хаста мешавӣ, зеро мағз пайваста кор мекунад. Факти 3. Дар бадани инсон зиёда аз 600 мушак вуҷуд дорад. Маҳз ҳамин мушакҳо ба ту имкон медиҳанд ки роҳ равӣ, давӣ, нишинӣ, ҷаҳӣ, бихандӣ ва ҳатто чашмзанӣ. Ҳатто хурдтарин ҳаракат ба кори мушакҳо анҷом мешавад. Ҳатто вақте ту танҳо табассум мекунӣ, даҳҳо мушак якҷоя кор мекунанд. Бадани инсон мисли як мошини аҷоиб аст, пур аз қувва ва ҳаракат. Факт 4. Бадани инсон тақрибан 60% аз об иборат аст. Об барои кори дурусти тамоми узвҳо зарур аст, аз мағз то ҷигар ва мушакҳо. Он ҳарорати баданро танзим мекунад, ғизоро мерасонад ва баданро тоза нигоҳ медорад. Агар обнӯшӣ накунӣ, бадан зуд хаста мешавад ва узвҳоят дуруст кор намекунанд. Инсон қисми зиёдаш обӣ аст, барои ҳамин об нӯшидан хеле муҳим аст. Факти 5. пӯсти инсон тақрибан ҳар 3-4 ҳафта нав мешавад. ҳуҷайраҳои кӯҳна тадриҷан меафтанд ва ҷойи онҳоро ҳуҷайраҳои нав мегиранд. Ин раванд баданро тоза, солим ва муҳофизатшуда нигоҳ медорад. Яъне бадани ту ҳамеша худро нав мекунад. Ҳар рӯз як қадам ба сӯи версияи нави ту аст. Ин буд 5 факти аҷоиб дар бораи инсон. Бадани инсон пур аз сирру асрор аст ва мӯъҷизаҳост. Ту худат як мӯъҷиза ҳастӣ. Агар видео ба ту писанд омад, лайк гузор ва бо дӯстони худ мубодила кун. Барои фактҳои бештару ҷолиб ҳатман обуна шав.